ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Мадина Тиҷи. Ба канали мо обуна шавед то аз дигар видеоҳои мо бохабар бошед. зулайхо мамадшоева 9 сентябри соли 1993 дар ноҳияи Фархор дар хонаводаи коргар ба дунё омадааст. зулайхо бо доштани 2 додар ва 1 хоҳар дар хонавода фарзанди калонӣ буд ва дур аз падару модар дар тарбияи модаркалону бобояш ба воя расидааст. ӯ мактаби 1-и ноҳияи Фархорро хатм карда дар бахши равобити байналмилалии Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон таҳсил кардааст. Аз хурдиаш мухлиси манижаи давлат буд ва ӯ бисёр орзу мекард ки овозхон шавад ва ба орзуаш низ расид. ӯ дар миёни ҳаводорон чун шогирди манижаи давлат шинохта мешавад. зулайхо бори аввал дар соли 2010 бо суруди ватан дар саҳнаи театри опера ва балет ҳунарнамоӣ кард ва дар дили мухлисонаш ҷой шуд. ӯ нахуст албоми худро бо номи «Механдам» дар соли 2013 пешкаши мухлисон карда, барномаи нахустини консертиашро бо иҷрои 20 тарона дар Рӯзи ҷавонон дар душанбе соли 2015 баргузор кардааст. зулайхо маҳмадшоева аз шавҳараш ҷудо шудаву модари 2 писар мебошад, ки яке бо номи Муҳаннад ва дигаре Юзорсиф аст. ва имрӯз ӯ ногуфта намонад, ки яке аз сарояндаҳои машҳури Тоҷикистон ба шумор меравад. имрӯз зулайхобону рӯзи мавлуд доранд. мо аз самими қалб ӯро табрик намуда ба ӯ тамоми хушиҳои оламро таманно дорем. бигзор дар қалбу забони зулайхо номи худованди бузург ҳамеша акси садо диҳад, дар гуфтору кирдораш Қуръон ҳамеша раҳнамо бошад. бигзор нури имон рӯҳу ҷонашро равшанӣ бахшад. зодрӯзат муборак бошад, Зулайхо Маҳмадшоева.